аввало кира ба ёчаами шаҳр қай ҷурош хонаи арӯс мерафтак никоҳ пешаи никоҳ саршиён буд то саршиён намекардан никоҳ намекард бози ҳамун саршиёна барҳам додан ку кори хуб кард агар не мерафтем шаҳр дар уҷа иҷдад ё иҷа саршиён бо холаи арӯс мега ҷуроеша ку чансми мепартен шаҳра бигем биёя ку чансу мепартоя яхе ҷураш сум дора надора шаҳр дора надора давқа валовел хайрият ҳами саршиён барҳам хӯрд яки сартрошона барҳам натам мешавад ара сартрошона оз якенам барф борди сай рачи хели барфай ман гардиши нами сафинара нам пеш белапитса нам тай рафтистабдым тормоза ҷиқидам ку нам тай мошинам тав хӯрд нам хали тав хӯрд дилим шурид дар таво тав хӯрд барф лиш бондам тав хӯрд дилим шурид дарма ҳуй кам намтари ку шамол задам қарибу партом дарма пушидам газа ҷиқидам ку кунш намтай партом ай камбир рафтам як 32 круг мошинам тав хӯрд баъд дарма ҳуй камак нав мепартофтам ки шамол задакам соз шидам сари паварода бугӯ акай ғоли дуруғота мебинем зинда боше не шӯхитон мекунам сари як ҷо меҳмонӣ рафтем баъд об овард об қаддис ман шуштам ки оби хинак баъд гуфт сини бачашамо ака гуфт ки бидав оби ҷӯш бигӣ биё болои каданам тифал билақ ҷӯшидеста буд намхӯи кан тифала уч када овард билақ ҷӯшидеста намхӯи рехт дистома шуштам билақ ҷӯшидеста тифал дистома шуштам палтинсар овард дистома қоқ кам гуфтам оби ҷӯшаки хушбоя рума як 50 оби дига гирифтам рафтем штем задем абеда хати сино кулоб рафте сабдем баъд нам чиқирои раздил кардам балону кафид 180 буд спидометрам рафтестам сино рафтам париди 180 рафтестам сино парид багаж равӣ кард айдари қафоги балона часпонд ключ қати маҳкам кардам 180 рафтестем гирифт сино балону алиш кард часпонд дара пушид сино гуфт ака устайка гуфт ки идов бикафа балонат дига балон надорем баъд устайка